Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Навори навбатӣ мо хонаи фурӯшӣ дӯстон дар шаҳри Ваҳдат аст. Деҳаи Фириштӣ, Симиганҷ. Ана дӯстон пеши магазин Амонатбонк, ана ҳамин хона аст дӯстон, ҷои парковка. Салому алейкум бародарҷоне ки ба сафедшави пӯст яъне пес меган танқисӣ мекашем. Мана бародарҷоно мо барои шумо овардем. Мана метавонед дастрас гиред барои сафедшави пӯст, пигменту таблетка ва маз. Инчунин барои касалиҳои писариаза маз, собун, барои ревматизм буғумдар мана намуду аста. Инчунин барои угри, доначаву наракҳои рӯя гум кардан, аджими рӯя гум кардан, ҷинҷ мезанад ку барои ҳамуно метавонед дастрас кунед ва инчунин шумо метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. Забораш аз ҳамин ҷо сар мешавад то дарвозаи дигараш дӯстон. ҳозир ба даруни хона медроем. боли маълумот рара метиҳем дӯстон. деҳаи Фириштӣ 11 сотиқ замин. обши 9 дар хона аст дӯстон. хуб дӯстон, ана ба даруни ҳавлӣ даромадем. гуфтем ки замин 11 сотиқ аст. нигоҳ кунем. ду ошёна дар ин тараф, як ошёна дар он тараф. Дар он тараф дӯстон як бино дар 3 дархона. Дар ин бинои ду ошёна 3 дархона дар боло, 3 дархона дар якум ошёна. обши 9 дархона. нашод хонара дӯстон ҷудо кардан метавонен аз мобайн тақсим карда, як дарвозаи дигар аз ин тараф ёки аз тарафи дигар монен, ду тақсим мешавад дӯстон. ана инҷо ҷои об аст дӯстон. оби чашма даруни ана ҳамин ҳавлида ҳаст. оби дарё аз ду тараф меояд. свет проблема нест. инҷо битон бардоштагиам барои он тараф. ҷоаш гуфтем ки сари роҳ аст дӯстон, метавонед ягон магазин кинед, ягон мойка сари роҳ аст. дидем ки любой кор карда мешавад дар инҷо. замини ҳавор. дӯстон дуюм ошёна як веранти калон, як хона, ду хона, се хона. як чанд намуд дарахтҳои мевадиҳанда ҳаст. ана ҳамин бинои дигараш як ошёна, 3 дархона дар инҷо. 1 2 3. ҳаҷои ошхона, ҳуҷҷатхона. документҳои хона 100% ҳар ду бино чочки худро дорад. сертификат хона ҳамаш ҳаст. инҷо дӯстон метавонем ки аз ин тараф дарвоза кунем, метавонем ки девола поли маҳкам кунем, битон кардагиам, метавонем ки айс дарвоза кунем. ба ин тараф ҳам роҳ ҳаст дӯстон. дарвозаи вай отдельно мешавад. ай поён ай сайро ҳиш аз ин бари ҳавлӣ аз ана ҳаминҷо дӯстон. шаҳри Ваҳдат гуфтем, деҳаи Фириштӣ, Симиганҷ, 11 сотиқ замин, 6 хона дар ду ошёна. поини хонаро нишона додем. 6 дархона аст дӯстон. дар ин бинои як ошёна, 3 дархона. оби чашма дар даруни ана ҳамин ҳавлӣ, оби дарё ҳам аз поён, ҳам аз боло ҳаст меояд дӯстон. свету постоянӣ. нархи ин замин хона дӯстон 450,000 сомон. 450,000 сомон аст. номерои соҳиби мулка мемонем 919 78 85 86. ватсап ҳаст.
дар ана ҳамин номеро занг мезанед, маълумоти пурраро соҳиби хона медиҳад. дӯстон, нафароне ки гуфта будем аз шаҳри Ваҳдат ба Навор бигӣ, ҳамин ҳозираш дар як хона ёфтем. дӯстон, тамошо кунед. инҷо ҷои ҳоҷатхона дорад. дӯстон, дарвоза инҷо роҳ аст. анахе бари хона хати ҳаминҷо метавонед дарвоза кинед. дӯстон, ҷо хонаи ҳамсоя. ина оби ки меояд, оби ки дарё аз ин тараф. ана ҳаминҷо метавонед дарвоза кинед. дӯстон, роҳ аз ин тараф ҳаст. ӯ хонае ки дошуна гуфтем, вай адена дарвозаи худро дорад. агар ки барои як семья бошад, метавонед ки бе дарвоза ҳамин пурра бинед. замин пур аз дарахтҳои мевадиҳанда аст.